ҳамдиёрони азиз, боз як навор аз Панҷикент. ин мардак ҳамҷа гармхона кардани будааст. Мақсудҷон, ман заминаша гуфтам ба шумо нишон диҳам. Мо дар заминои лаҳм ягон кор намекунем. Ин Мақсудҷона бинед, санг, ҳама санга. Акун ин бинед ки ман ҳаминҷа камтарак хок дорад, дигара ҳама санг. Мана санго буромадааст, ҳамҷа мехоҳад гармхона кунад. Ман боварӣ дорам ин мардак ин сангоро ҳамаро шикаста, ин сангоро шикастааст, бировардааст. Хай мана боло алафа бинед, алаф нест, барои ки замин шух. Ман боварӣ дорам аз Мақсудҷон ки ҳамҷа гармхона месозад, барои ки ин қадар ободӣ кардааст. Ин аллакай вай дорад, таҷриба дорад муносибат бо ҳамин замин ва инҷоро гармхона мекунад. Шумо барори кор шумо ҷураҷон, барои гармхона сохтанатон дар оянда дар гармхона чӣ мехоҳед коред? Фикраш ба. Хай шумо худо насибатон гардонад. Майлаш. Хоб, раҳмат.